ҳар сол барномаҳои мухталифи ҳунармандони сирки тоҷик тақдими тамошобинон мешавад. ҳамин аст ки аз оғози мавсими намоишномаҳои сиркӣ ҳунармандон мекӯшанд пайваста тамрин намоянд то як саҳнаи ҷолибро пешкаши тамошобинон гардонанд. мутахассиси касби сирк бисёр кам аст, доначин аст. аз онҳо мо даъват кардагим, амро сатҳи ҷаҳонӣ даъват кардагим чанд ҳунарманди хуб, аз онҳо аллакай омӯзондаистем. дар баробари мо сиркҳои ҷаҳониро даъват мекунем, бачаҳо мебинанд, ба забони дигар мастер-класс мебинанд, аз ҳам омӯхтаистанд. сафари махсусро омода кардем, барномаи махсуси сиркро омода кардему ба мисри араб равон кардем. айни ҳол амин моҳ ахирон моҳи баромадшон аст. масхарабози сирки тоҷик ҳастам. айни ҳол тӯли 1.5 сол мешавад ки ман дар ҳамин сирки давлатӣ кор ва фаъолият карда истодаам. рости гап кӯшиш мекунам ки ҳам ҳунарманди масхарабоз бошам, ҳам масхарабоз ки шудӣ бояд ҳам жанглиёр бошӣ, ҳам бо тӯбчаҳо бозӣ кунӣ, ҳам бо моносикл мегӯем велик меган, велики ячарха. бояд масхарабоз аз ҳудаи ҳама кор барояд, акробат бошаду жанглиёр бошаду ҳаматарафа бояд аз ҳудаи ҳаматарафа кори сирки давлатӣ бояд барояд. ҳоло бештари ҳунармандони сирки давлатии тоҷикистон ҷавонон буда бо идеяву андешаҳои нав ҳамарӯза саргарми кор ҳастанд ва аз мутахассисони касбӣ маслиҳат мегиранд то дар ин ҷода муваффақ гарданд. рости гап ман бисёр саҳнаҳо барои тамошобинҳо тайёр карда истодам. репризаи пулро тайёр кардем, репризаи айни ҳол репризаи акамо ба қавли худмон устал мегӯем, репризаи устала тайёр карда истодаем. бо репризаи бокс дорем, зиёд дорем, репризаҳомон зиёд бар зиёд ҳастанд. умуман студия барои тайёр кардани кадр ҳаракат мекунад. оиди тарбияи умуми ҷисмонӣ, акробатика, гимнастика ва махсус элементи трюкҳои вазнӣ. дар баробари умуман дар сирк 8 жанр аст. ҳар кас ба жанрҳои худ тақсим шуда кор мекунад. саҳнаҳои ҷолибу ғайриоддӣ ба монанди гимнастҳои ҳавоӣ, масхарабозӣ, бозӣ бо ҳайвонҳои ромшуда ва ғайра ки дар саҳнаи сирк пешкаши тамошобинон мешавад, аз ҳунармандон заҳмати зиёдро тақозо мекунад. ҳамин аст ки ҳар рӯз ин ҷавонони ҳунарманд яке болои дор мебарояду дигаре нағмаҳои ҷолиб мекунад ва сеюмин бошад, нафари дигарро болои худ мебардорад. дар ҳақиқат бисёри ҷо дар мо аксарият ҷавонҳо ҳастанд. не ки дар баробари мо гуфтанӣ ҳастем ки бирав таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир. яъне ки то таҷрибаи рӯзгор набошад, аз мутахассисони сатҳи ҷаҳонӣ соҳаи сиркро наомӯзӣ, ба худомӯзӣ ба қадамҳои пеш рафта наметавонӣ. зеро ин махсус жанр аст. барномаҳои сиркиро дар 3 сол тайёр мешавад. куллан 3 сол. барое ки як ҳунарманд пурра барномаашро тайёр кунад, барои 3 соли пурра дар кор аст ки барои 5 ё 7 дақиқа баромад кардан. бениҳоят ба ман писанд аст сирк. ман дидам, гуфтам ин кори осонтар аст. вақте ки аз берун мебинӣ фикр мекунӣ ки осон аст. вақте ки дуруни ин ворид мешавӣ, албатта мушкилиҳои худро дорад. ягон кор бемушкилӣ нест. албатта қин аст. ман кӯшиш мекунам ки аз ҳудаи ин бароям оянда ба миллати худ, ба мардуми худ хизмат кунаму сарбаландона сирки тоҷикро ба арсаи байналмилалӣ, ба тамоми дунё сирки тоҷикро нишон муаррифӣ кунам. аз дидани машқу тамринҳои ҳунармандон кас меҳаросад. дар сирк тамрин кардан ба ҳунарманд хатари бештар дорад ва агар ҳунарманд завқ ва ҷасорат надошта бошад, наметавонад муваффақ гардад, чунки саҳнаи сирк мисли набард аст. бояд бо боварӣ ва шуҷоатмандӣ нақши худро анҷом дод. ана ҳамин меҳру муҳаббат ва завқи баланд доштани ҳунармандон аст ки сирки давлатӣ дар ҳоли рушд буда бо саҳнаҳои ҷолибу диданӣ моҳҳои наздик дари худро барои ҳаводоронаш боз хоҳад кард.